як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, оиди тағйиротҳои нав дар қонунгузории Федератсияи Русия барои муҳоҷирон. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки медонед муҳлат додагиянд барои аз нав кардани документатсияи муҳоҷирон то 5 феврала барои чорни списка. Нафарҳое ки мехоҳанд фаҳмиданд ки номи шумо дар чорни спискаи Федератсияи Русия ҳаста ё ин ки не, рақами WhatsApp мебарояд бинависен ва ному фамилиятона проверка кунед ки депортатсия нашавед. мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. ҳатман бо диққат бошед. ихроҷи муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. ваколатҳои нав барои вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар соли 2025. аз моҳи феврали соли 2025 кормандони вазорати корҳои дохилии Русия ҳуқуқ пайдо мекунанд ки муҳоҷиронро барои вайрон кардани қоидаҳои муҳоҷират бе мурофиаи судӣ ихроҷ кунанд. Ассаламу алайкум, дорогие друзья, братья, сестры, таджики и узбеки. Если вы хотите проверить свой загранпаспорт, тогда я предлагаю вам брат Умара, который в короткие сроки разберется с вашей работой и проверит ваш паспорт. Напишите на этот номер, который в экране, с WhatsApp по доступной сцене, который поможет вам. вазорати корҳои дохилии Русия ба муҳоҷирон гуфт, яъне ки дар мавзӯе ки ягон нарушения мекунед шумо дар Федератсияи Русия вақтҳои пештар ба назар бигирем, агар вақте ки дастгир мекардан бедокумент гаштан, бедокумент кор кардан, мисол мебурдан ба шуъбаи милитсия, баъдан бо тариқи ҳалномаи суд хулосабарорӣ карда депортатсия мекарданд. аз моҳи феврали соли 2025 вазорати корҳои дохилии Русия ҳамчунин уҳдадор мешавад ки бе суд бурдан, бе ҳалномаи суд баровардан, ана ҳамун коркунои милитсия дар ҳолати дастгир гардидан ва дар ҳолати ошкор кардани беҳуҷҷат будани яке аз муҳоҷирон метавонад ки милитсия худсарона муҳоҷиронро депортатсия кунад. қонуни нав ки аз ҷониби ҳукумат тасдиқ шудааст ба шахсони ваколатдори вазорати корҳои дохилӣ аз ҷумла сардорони шуъбаҳои ҳудудӣ ва воҳидҳои муҳоҷират чунин ваколат медиҳад. маҳдудиятҳои ҷиддӣ аз ҷумла дар гирифтани хизматрасониҳои бонкӣ ва таҳсили кӯдаконашон эҷод мекунанд. яке аз маҳдудиятҳои дигар аз моҳи феврали соли 2025 барои муҳоҷирон ворид карда мешавад ки ба муҳоҷирони ғайриқонунӣ ҳамчунин суратҳисоб шудан дар бонкҳои Федератсияи Русияро манъ мекунанд ё ки ҳамчунин зарарша расонида метавонад барои таҳсил кардани фарзандошон дар мактабҳои Федератсияи Русия. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. ин аз моҳи феврал аллакай қувваи қонунӣ худша пайдо мекунад. ҳама вақт документҳои худтона назорат карда бестаед ки сурокош буд нашавад.